Салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анъамаи хеле фатири тоҷикӣ тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо маҳсулотҳои оддӣ лозим аст. Об, намак, равғани растанӣ, пиёз ва укроп. Албатта орд. Фарқ надорад обро гирифта оби гарм, ширгарм, хунук фарқ надорад. Обро гирифта меандозем, баъдон намак меандозем ва зуола мегирем. Зуола бояд на сусти суст бошад, на сахти сахт. Ҳамин хел гирифта ба ду зуолаи майда тақсим мекунем. Аз мо ду пиёзи майда шумо метавонед як пиёзи калонро истифода баред. Ба ҳамин тарз хело майда реза мекунем. Баъдан укропро низ реза карда мо зуоларо гузоштем то 10 минут дам гиранд ва гирифта бо ҳамин тарз тунук мекунем. кӯшиш мекунем ки хеле тунук ояд. Агар тунук ояд, ҳамин қадар ба маза меояд. ҳамин хел ки тунук кардаем, рӯғани растаниро мерезем ва мемолем. Нағзакак ба ҳама ҷояш як лухт. аз болояш пиёзу укроби резашударо якҷоя карда ҳамин хел тунукак мемолем. осон бо ҳамин шакл мепечонем. боз ба муддати 5 дақиқа дар сарафан нигоҳ медорем. осон гирифта дар лалаи тахтон ҳамин хел тунук мекунем. метавонед бо вилка, метавонед бо мухбар ҳамин хел гӯронед. мо дар ин ҷо як зарди тухмро бо шир якҷоя кардем ва барояш мемолем. метавонед равған, метавонед зарди тухм бинед. ҳамин хел фатири мо тайёр шуд. ба ҳама иштиёи таом ҳатман тайёр кунед, подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. хайр, то видеои оянда. дар паноҳи худо бошед.